Бо дидак мае наврум ҳа бидам тоба. Нигаҳ ки дар ҳамин вехи дом буд, 5 секунда несту нобуд шид. Мех чапарака тох чапарака, як дам да ин лаби кӯча ҳай, як дам дига да ӯ лаби кӯча ҳай. Ҳақ илоҳирам нигаҳш куне. Эхай, шумо бирен, ман миём. Ё чамай инҷо чизе гуфтаистай. Омина, хона биё. Намешнавам аиҷа. Чӣ намешнавӣ? Ман намешнавам, чӣ мегӯй? Миём ҳозир. Наврумаҳам пареда бозӣ менам, гуфтум ака. Ҳозир ами даҳнаки дега мегирем, ҳуй метуман амихе ку дар фархи сарат мезанам. Зуд хона, ҳес кун. Тоба. Нигаҳш кун. Хона биё мегум. Тоба, камрӯзат наметай, нав меврӯи мегӯй бозӣ кунам, бо файродат менам хона. Агар остинома боло каҳам, ума ҳам пеш дар сарат як муҳ намемонад. Ира дониста багир. Ума ҳам. Шармандам кардам гехидом.